домло як ҷотон бихезем бифара шнида шиштара бифара нашнем саломат бошем мо шумо ягон ғараз надорем баръакс шумо ҳам 28 нафар хизматчиёни давлатӣ ҳисоб мешед маош мегирем сиёсати давлата бояд бакунетон баъзан чизҳои дигар ҳам аст ки Ятимов Самир Сатторович давлату кумитаи дин дар якҷоягӣ ино қати дарси алоҳида маълумот дием чунки бисёр ахборотҳоро дар пеши омад вай карда намешавад инора даъват карда ё ки кумитаи динда ё ки ягон толори вай бошад ҳамроҳшо шишта баъзан маълумотҳое ки дар чи аз лавзи ҷомаи ҷаҳонӣ нисбати мо чи ҳадафҳо доранд мақсадҳо доранд қатъи ино маълумот доданда ки ҳушёр бошанд маълумот дошта бошанд боз медонанд дар куҷо чӣ гап зананд чӣ муомила кунанд фирифта намешаванд аксариятшон вай ҳастанд гузаштан рӯзҳои сахт вазбина вай карданд масалан ҳозир ман дар баромада вай кардам бадбахтӣ аст охи шумо аз мо бо хубтару беҳтар вай мекунем аз илми ирфонӣ мо шур будам модак шармандои мо тез вай мешаванд гаравиш пайдо мекунад мо пири мазҳаби худамона дорем ҳай бобо бобои калони шумо оле вай кардем рости гап ман ҳамин форма одията баъзан чи ҳам доштам лекин дар давлатдорӣ биен ҳам намешавад аз рӯи ҳамон чизҳои анъанаҳои кӯҳан гирифтем мо ҳамин интихоб кардем акун аз шумо бисёр муҳим аст амният тинҷӣ оромӣ мо шумои сар гузарондем солҳои 90 ба ёд биёрем ки ҷаноза мерафт ки масҷид мерафт ё не мерафтанд масҷид ягон кас солҳои 91 92 93 94 ин тараф ҳозир озодона мардум ман гуфтам шумораи масҷидҳоро мана давлат вай карда истода сай қариб $100 миллион соли оянда кардан дар кор нест ҳеҷ гоҳ зиёдаравӣ кардан яъне мо ҳамн ҷавонҳоро ба мактаб фаро гирифтан аз он чизе ки марказҳои компютерӣ баъзан ина ҳодисаҳое ки вай инам шумо ҳам падару модарҳоро вай кунед дар вақти намоз насиҳат кунед роҳнамоӣ кунед аз ҳамада садақаи ҷория аст тарбияи фарзанд охе не пеш аз ҳама аз падару модар чӣ мерос мемонад фарзанди солеҳ тарбия карда монад муваффақият шумо агар ҳамкорӣ кунед кумитаи дин қатъи ҳамкорӣ кунед шӯрои уламо дорем маркази донишгоҳи исломӣ дорем ягон чи фатвоу дигар вай бошад саволу ҷавоб марҳамат муроҷиат кунед рафтуомад дошта бошед ҳамкорӣ кунед саломат бошед директорои мактабҳо ҳастанд якҷо томохизем раиси шаҳр ки фақиров вазири маориф манам камбудиёи гуфтам ҳарчи зудтар фаврӣ омӯхта бароятон кадомаш хизмати содиқона кардан бинетон зинҳои боло дар як ҷо нигоҳ дошта наистед аксарияти адимомону рӯзноманигорону шоиру нависандаомон омӯзгор ҳастанд касби аввалаш ма проблемаҳои будагира аз байн барем як дуюм он чизе ки гуфтем худи ҳамин сол дар моҳи сентябр пурра аз байн бардошта шавад о 4000 гуфтагира ай мекунем ки озод бошад дигар нақша мекунетон мана раиси шаҳра ман гуфтам 2 мактаб 1500 дирексия роҳбараш аст ҳамиҷа 2 мактаби 1500 ҳамин сол сар мекунад 2 мактаби 2000 ҳисоби хитоиё сар мекунем мавзеъҳои об минтақаҳое ки сохтанда мактаб надоранд дигар надоранд омӯхта буред шаҳр медонад кадом ҷо ҷобаҷо кардана ки мардум масофаи дураму азият накашанд хароҷоти биёда нашавад рафту омад масалаи мусофиркашонӣ нақлиёту дигар да нашавад умуман 25 та масъалаи таълимиро 2.5 сол то 3 сол пурра ва сатҳи дараҷаи баланд ва муассисаҳои таълимӣ ки кору фаъолият мекунанд технологияи ҳозиразамон бо дараҷаи олӣ ин вазифаи ҷонии шумо пойтахт намунаи ибрати ҳамагон бояд бошад мо мерем ноҳияҳои дурдаста чӣ бибин чаро дар пойтахт мо карда наметавонем барои бачаҳо муҳайё кунем тамомаш махсусан доир ба ман гуфтам вазири
вазири корои дохилӣ доир ба сардори управления корои дохилии шаҳр, прокурори генералӣ, прокурори шаҳр масъалаи он мушдурода хона ба хона муайян мекунем, падару модарашон ка пеши кор мекунем. Агар бинем ки утоата гӯш намекунад, худашон қатӣ бидонед корои чӣ хел тарбиявӣ мебаранд. ҳамхел кардан дар кор ё роҳи дурусте ҳидоят мекунем мебарем, ёки муассисаҳои махсуси фарзандони мушкил тарбияда бурда باید میکنین تربیت این حادثات دیگر من نشدم که رو داده است 3-4 سال است تکرار شده سپاهی هم لیشکن کنده کدوم شنید تمام شرایط درجه عالی در یک مکتب ساختن ناظر پرابلم نیست ما در یک سال گذشته چند تا ساختیم در مملکت چند تا 201 تا مکتب مؤسسه تعلیمی ساختیم در جمهوری چی است 25 ما فکر میکنم 9 تا سالی آینده 2 سال دا پورا وای کردن ممکن اونا که مکتب‌های خالی میشوند مؤسسه‌های تا مکتبی کردن باغچه پرابلم دیگر در شهر باغچه است ببینید طلبات زیاد است سای کورا هم اینجا نمیتونن کنن سای کورا چی السلام علیکم پیشوای ملت محترم جناب عالی بنده حسن زاده مسعود راهبر شرکت نوراب گفتنیم که کارخانه در دوام فعالیت خود بهر آبادانی پایتخت عزیزم و شهر دوشنبه و تاجیکستان عزیزم و سهم خود را گذاشته است. نمایندگان شرکت ما تصمیم گرفتند که برای ساخته دادن یک میدانچه یخمولک بازی با سطح زمانوی در پایتخت عزیزم ساخته به استفاده دهیم. لایحه را پیشنهاد کن کمیته ساختمان بیند جای نشست سطحی باشه که با استانداردهای چی جواب باشد که چاره‌بینی‌های بین‌المللی هم گذرانده شود. خوبه؟ سلامت باشید. محترم جناب عالی با یگان چی دیگه میکنی؟ با جلب سرمایه خارجی برای ساختن یک مهمانخانه زمانوی که دارای مدنیت و فرهنگ تاجیکی داشته باشد ساخته به استفاده می‌کنیم. افتتاحش ما را فیراب کنم فراموش نکنیم. سلامت باشید. اساسگذاری صلح و وحدت ملی من حیدر و صبرینه دانشجوی بخش اولی دانشگاه دولتی طبی تاجیکستان به نام ابوعلی ابن سینا خود را از شمار جوانان با اقبال می حسابم که در پایتخت مملکت به دنیا آمده به وایه رسیدند و امروزها با شرافت آسایش و رفاه زحمت‌های شبانه روزی شما در بانفوذترین دانشگاه وطنم با موفقیت با سری بلند تحصیل می‌نمایم. جناب عالی، دانشجویان پایتخت از آن افتخارمندیم که شما نه تنها در تشکل تحول تاریخی دولتداری صاحب استقلال تاجیکستان، ترغیب آثار نیاگان، بلند برداشتن حس والای وطن دوستی و از برکت